сандуқи хайрия ки ба хотири кӯмак расонидан ба шахсони муҳтоҷу корафтода дар маркази савдои Иран воқеъ дар шаҳри Гулистон гузошта шуда буд, тасарруф гардид. дар доираи чорабинҳои оперативӣ кормандони милитсия шахси ҷиноят содир намударо дастгир ва зарар рӯёнда шуд. ба шӯъбаи вазорат корҳои дохилӣ дар шаҳри Гулистон аз маркази савдои Иран воқеъ дар кӯчаи Истиқлоли шаҳри мазкур хабар ворид мегардад ки шахси номаълум бо роҳи шикастани қулфи дари даромад ғайриқонунӣ вориди мағоза гашта сандуқи хайриявиро тасарруф кардааст. Кормандони оперативии шӯъбаи милитсия муваффақ шуданд ки ҷиноятро бо изи гарм ошкор ва зарари расондашударо ба пуррагӣ барқарор намоянд. Дар ҷинояти мазкур ба ҳайси гумонбаршуда шаҳрванд Акмал Анварӣ соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳри Гулистон боздошт шудааст ки дар ҳолати мастӣ дуздиро содир намудааст. Пеширан дидам сандуқ буд нишонда, дуни сандуқанда пул буд, тангаҳо буд. Мамнун мегифтӣ будам. Сон рафтам камераро куштам. Дашо фурондам дар як оҳанчика шикастам. сандуқа оҳани нишон пул буд, амна гифтам. баъди боздошти гумонбаршуда ва дарёфту мусодираи маблағи тасарруфшуда муайян гардид ки маблағи ҳадафи дуздӣ қарор гирифта 1638 сомониро ташкил медиҳад. ҳарчанд гумонбаршуда Акмал Анварӣ изҳори пушаймонӣ намуда дар ҳолати мастӣ будан ва дарк карда натавонистани оқибати амалу рафторашро ба тафтишоти пешакӣ изҳор намуда бошад ҳам қасдона будани ҷиноятро тафтишот тасдиқ менамояд. Зеро то лаҳзаи содир намудани ҷиноят гумонбаршуда омодагӣ дидааст. чунончи ба болои бом баромада самти наворгирии дурбини камераи мушоҳидавиро ба дигар ҷониб тоб медиҳад. ҳамчунин барои бурдани маблағи дохили сандуқи хайриявӣ якчанд адад сумкаи силофанӣ бо худ доштааст. Шикастам аз сандуқи хулоси гифтам. Сандуқи дуни пакет тангаи дуни пакетро гифтаму сандуқим ҷумондам. барои шикастани сандуқ аз кадом предмет истифода бурдед? Ё чӣ истифода бурдед? Ҳеҷ нема, ҳам ту дастам ки зер кунам шикаст. сандуқи хайриявиро баъди тасарруф намудан гумонбаршуда ба ошонаи чоруми яке аз баландошонаҳо наздик ба ҷои ҳодиса бароварда онҷо мешиканад ва дороии онро ки 1638 сомониро ташкил медиҳад бо худ мебарад. ин ягона чапдастие нест ки милитсия ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. баъди ба охир расонидани нақшаи тасарруфи сандуқи хайриявӣ ҳамчунин гумонбаршуда як адад дучархаи дар даромадгоҳи бино гузоштаро низ тасарруф намудааст. ёдрас мешавем ки сандуқҳои хайриявӣ баҳри амалӣ намудани корҳои хайру савоб дар ҷойҳо гузошта мешаванд ва шаҳрвандон бо ният ва холисона дар чунин сандуқҳо ҳиссагузорӣ мекунанд ки маблағи ҷамъоваришуда минбаъд барои дастгирии эҳтиёҷмандон сарф мешавад. нисбати гумонбаршуда бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.